алейкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба солимии ҷомеа ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ диққати махсус дода, инфраструктури муассисаҳои тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолиро мунтазам тавсия ва таҳким мебахшад. Айни замон дар 19 шаҳру ноҳияҳои мамлакат барномаи кафолатҳои давлатӣ оид ба таъмини аҳолӣ бо кӯмаки тиббию санитарӣ дар ноҳияҳои таҷрибавии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2019 амалӣ гардида истодааст ва давра ба давра тамоми мамлакатро фаро мегирад. Илова бар ин, дар давоми 3 соли оянда дар Тоҷикистон беш аз 560 беморхонаву марказҳои саломатӣ ва дигар иншооти соҳаи тандурустӣ бунёд карда мешаванд. идомаи ахбор. Тибқи таҳлилҳо сигаркашӣ бисёртар дар байни ҷавонон мушоҳида мешавад, вале на ҳама истифодабарандагон аз зарари он хабар доранд. имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро афзоиши аз ҳад зиёди бемории саратон ба ташвиш овардааст. ин ҳам дар ҳолест ки яке аз сабабҳои ин беморӣ истифодаи бардавоми сигор мебошад. ҳамасола дар ҷаҳон 6 миллиард нафар аз истифодаи тамоку вафот мекунанд, ки дар маҷмӯъ назар ба фавти инсонҳо аз вируси норасоии масъулияти одам ва сил зиёд аст. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. имрӯз масъале ки бо паёмодҳои нохушаш ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, истифодаи зиёди маҳсулоти тамоку аз ҷумла сигор мебошад. ба андешаи мутахассисон, истифодаи маҳсулоти тамоку шахсро ба бемориҳои гуногун мубтало мекунад. тибқи талаботи қонунгузории Тоҷикистон, фурӯш ва истеъмоли тамоку дар ҳудуди мактубу беморхонаҳо, истгоҳҳо, иншооти варзишу фарҳангӣ ва нақлиёти ҷамъиятӣ манъ шудааст. ба нафароне ки ба истеъмоли тамоку машғуланду нисбати худ беэътиноӣ зоҳир мекунанд, олимони соҳаи тиб чунин тавсия медиҳанд. саратони гулӯ пайдо мешавад ки ин як бора нишонаҳош пайдо намешаванд то вақте ки хуб вақт нагзарад. вақте ки мегзарад нишонаҳош пайдо мешаванд ва сеюм чорум дараҷа расидагӣ ки тавобатш номаълум мешавад номумкин. ҳар як одами тамокукаш қариб 97%аш саратони гулӯ мешаванд, яъне рак горла, 95 саратони меъда. мана якм садопардаҳо вайрон мешаванд, овоз вайрон мешавад. дар ҳудуди тамоку беш аз 4000 пайвастҳои кимиёвӣ мавҷуд буда, аз онҳо беш аз 40 тоаш хафнок аст, ки аз ҷумла ба бемории саратон оварда мерасонад. инчунин дар таркиби тамоку садҳо ҳазор зарҳо ба монанди никотин мавҷуд аст. сактаи системаи асаб метавад, чӣ хел метавад? ҳамон никотин дар даруни рагои хунгар ҷамъ шуда танг мешавад, хун намеравад. сактаи систем ҳамин хелга дар рагои мушакҳои дил, сактаи дил яъне инфаркт миокард. мана рагои поба сахт мешаванд, рагои хун намераванд дига, қоқ мешаванд, беморӣ қарасон пайдо мешавад ки поҳошона мебуранд. гурдо ба таъсир мекунад, ғадуди болои гурда намехоҳад ҳамина қабул кунад, бинобар ин гармон мебарорад бо номи адреналин ки рагои хунгарда танг мекунад. дар натиҷаи истеъмоли тамоку ва ба ин васила гирифтор шудан ба бемориҳои саратонӣ ҳар сол ҳазорон нафар ва аз касали дил бошад то 62 000 нафар вафот мекунанд. тавсия дода мешавад ки ҳар шахс пеш аз кореро анҷом додан бояд аз фардои худ ва ё натиҷаи зиёновари он андеша кунад. бобокон амизода, баҳодири қурбон, илҳомиддини карим, ахбор. илму техника дар асри 21 бо суръати кайҳонӣ пеш меравад. телефони мобилӣ дар ҷаҳони муосир ҳамчун дастгоҳи кӯмакрасон маҳсуб меёбад, вале истифодаи бемавриди он ба саломатии инсон таъсири ногувор дорад. табибон ва мутахассисон исбот карданд, ки аз меъёр зиёд истифода бурдани телефони мобилӣ ва ё ҳамроҳ ба майнаи сар ва узувҳои шунавоию биноии инсон зарари зиёд мерасонад. абдулҳамиди назир дар ин хусус маълумоти бештар медиҳад. мутахассисони соҳаи тиб исбот намуданд, ки дар 2 даҳсолаи охир бемориҳои қалб, саратон, дарди сарх, чархзании сар, хасташавӣ, пас шудани фаъолнокӣ, хотира ва чандин бемориҳои ба ин монанд ба маротиб афзоиш ёфтааст, ки яке аз омилҳои асосии он истифодаи бемавриди телефони мобилӣ мебошад. яке аз омилҳои асосие ки ба ин бемориҳои асосӣ оварда мерасонад, ин таъсири аз меъёр зиёд истифода бурдани телефонҳои мобилӣ мебошад, ки ба организми инсон бо таъсири нурҳои зарарноки ултрабунавш таъсир карда сохтори ҳуҷайраҳои таркибии тамоми организмро дигаргун месозанд, ки дар натиҷа
зиёд пайдо шудани бемориҳои саратон мегардад. агарчи имрӯз ҳаёти рӯзмарраи мардум бе истифодаи телефони мобилӣ ғайриимкон аст, мебояд шаҳрвандони мамлакат, хусусан кӯдакону наврасон ки дар айёми инкишофёбӣ қарор доранд, аз истифодаи телефони ҳамроҳ худдорӣ намоянд. олимон исбот намуданд ки организми кӯдак ҳангоми истифодаи телефони мобилӣ бештар аз калонсолон зарар мебинад. кӯдакон имрӯз бештар телефонро барои бозӣ истифода мебаранд ки амали онҳо ба хирашавии чашм оварда мерасонад. дар баробари ин кӯдак зуд хаста шуда рӯҳияш ноустувор гардида, дар натиҷа тез азабонӣ ва бадмуомила мешавад. аз ин рӯ ҳар як волидайнро зарур аст ки барои саломатии фарзанди хеш бетарафӣ зоҳир накунад. барои кӯдакҳое ки то синни муайян мисол телефони мобилӣ умуман истифода бурдан мумкин нест. барои чӣ? барое ки онҳо дар инкишофёбӣ ҳастанд, дар ташаккули узвҳо аст, узви берунӣ, узви дохилии кӯдак. барои модароне ки ҳомиладор ҳастанд, яъне дар инкишофёбии ҷанин, барои ваё телефони мобилӣ умуман истифода бурдан мумкин нест. мутахассисон мегӯянд нафароне ки аз телефони мобилӣ бисёр истифода мебаранд, мавҷи нурҳои электромагнитии он оҳиста оҳиста таъсири худро мерасонад. бино ба тадқиқоти олимони соҳаи магнитобиология, ҳангоми суҳбати беш аз 25 дақиқа тариқи телефони мобилӣ дар як рӯз инсон ба дарди сар гирифтор шуда, хастагӣ ва камҳаракатиро эҳсос мекунад. телефони мобилиро набояд аз 10 дақиқа зиёдтар истифода бурд. ин максималӣ аст 10 дақиқа. мисол бо телефони мобилӣ дароз гап задан шарт нест. ҷавоное ки мебинем дар кӯча аз як тарафи гӯш мемонад, ин гӯш гарм мешавад, бо аз тарафи гӯши дигар мемонад, ки ин тамоми вай узвҳои шунавоиро яъне гарм мекунад, метафсонад, мағзи сар, бинӣ, чашм як тараф зарар мерасонад. истифодаи технологияи муосир аз ҷумла телефони мобилӣ аз шаҳрвандон маърифати баланд, фарҳанги истифодабарӣ ва қоидаву меъёри муайянро талаб менамояд. абдулҳамид назир, меҳрӯзии ҷумъа, неқадами нуралӣ, ахбор. бо мақсади беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ дар муассисаҳои тандурустӣ ва нуқтаҳои фурӯши маводи доруворӣ, инчунин пешгирӣ аз воридот ва ба фурӯш гузоштани маводи дорувории пассифат, дар вилояти Суғд давоми моҳи январи соли 2019 дар 28 муассисаи фарматсевтӣ ва 26 муассисаи табобатию профилактикии давлатию хусусӣ санҷишҳои навбатӣ ва ғайринавбатӣ гузаронида шуда, миқдори зиёди маводи дорувории пассифат ва муҳлати истифодаашон гузаштаро ошкор ва мусодира карданд. Аҳлидини Нурулло. با وجود آنکه جوابگری برای انتقال و فروش مواد دارویی پاسیفات در جمهوری تاجیکستان شدید کرده شده است، ولی متاسفانه برخی از صاحبکاران دیده و دانسته به این عمل دست زده منفعت شخصی را از منفعت جامعه بالا می‌دانند. از جمله سرایست خدمات نظارت دولتی تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی در ولایت سوغد دوام سال 2018 در 168 مؤسسه فارماسیوتی و 95 مؤسسه طبابتی و پروفیلاکتیکی دولتی و خصوصی و دوام ماه ینوار سال 2019 در 28 مؤسسه فارماسیوتی و 26 مؤسسه طبابتی و پروفیلاکتیکی دولتی و خصوصی سنجش‌های نوبتی و غیر نوبتی گذرانده مقداری زیادی مواد دارویی پاسیفات و مهلت استفادهشان گذشته را آشکار و مصادره نمودند. اگر دوام سال 2018 758 نامگون مواد دارویی و گیگینی بصفت آشکار و مصادره شده باشد، تنها در یک ماه سال 2019 این شماره به 236 نامگون برابر است. مقدار مواد دارویی و گیگینی به سرتیفیکات که در سال 2018 از مؤسسه‌های طبی و نقطه‌های فروش دارویی مصادره شده است 76097 کیلوگرم را در بر می‌گیرد. در دوره حساباتی سال 2018 و تا امروز 994 نامگوی با مقدار 169278 عدد موادهای دارویی و آرایشی گیگینی مهلت استفاده برایشان گذشته پاسیفات و 4046 نامگوی با مقداری 263290 عدد موادهای دارویی و موادهای آرایشی گیگینی به سرتیفیکات صفت دریافت گردیده طبق سند از معاملات باز گرفته شده. در هیئت کمیسیای مخصوص در پرتابگاه شهر خوجند با تاریخ سوزانیدن 5289 نامگوی با مقداری 404868 عدد با مبلغ عمومی 3,094,666 سومانی موادهای
ороиши гигиенӣ ва маводҳои дорувории муҳлати истифода барашон гузашта пассифат, қалбакӣ ва бо роҳи қочоқ омада ки вазни умумии инҳо 87947 килограммро ташкил медод, бо таърихи сӯзонидан несту нобуд карда шуданд. доруворӣ маводи ороишию гигиенӣ ва хӯрокҳои кӯдакона ки аз ҷониби масъулини хадамот мусодира шуданд ба таври сӯзонидан дар партовгоҳи махсус нобуд карда шуданд. ҳамзамон дар соли 2018 аз 91 муассисаи фарматсевтӣ ки ба таври ғайриқаноатбахш фаъолияти худро ба роҳ монда буданд ба маблағи 470750 сомонӣ ҷарима ситонида шуд. давоми моҳи январи соли 2019 бошад нисбат ба қонуншиканиҳо дар самти пешниҳоди маводи тиббӣ ва доруворӣ 17 санади ҳуқуқи вайронкунӣ тартиб дода шуда ба маблағи 41250 сомонӣ ба фоидаи давлат ситонида шуд. дар самти рафъи камбудиҳо низ ба муассисаҳои мавриди санҷиш қарор гирифта дар соли 2018 170 ва дар соли 2019 19 амрномаҳо ирсол карда шудааст. ҳамчунин рафти санҷиш муайян намуд ки дар ҳудуди вилоят ду нуқтаи ғайриқонунӣ фурӯши чунин маводҳо мавҷуд аст. аз нуқтаи якум ки дар шаҳри Истаравшан воқеъ аст 10 номгӯ ба миқдори 300 адад маводҳои доруворӣ бе сертификат ва 11 номгӯ ба миқдори 37 адад маводи дорувории муҳлати истифодаашон гузашта мусодира карда шуд. аз нуқтаи дуюм бошад 10 номгӯ ба миқдори 76 адад бе сертификати мутобиқат ва 4 номгӯ ба миқдори 18 адад дорувории муҳлати истифодаашон гузашта ошкор шуд. ин нуқта дар ноҳияи Масҷо воқеъ аст. соҳибкор Азизхоҷаев Маҳмудҷон Муҳаммадхоҷаев ки дар шаҳри Хуҷанд нуқтаи фурӯши маводи доруворӣ дорад ба таври қочоқ маводи доруворӣ дар шакли ҳабҳои кислотаи аскарбина ва ё витамини С-ро ворид ва ба фурӯш гузошта буд. натиҷаи санҷиш нишон дод ки дар ду муассисаи дигари фарматсевтӣ нуқтаи дорухонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Исмоилфарм дар шаҳри Панҷакен ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Уфуқ дар шаҳри Хуҷанд дар маҷмӯъ 21500 ниқоби сиёҳ ки ба таври қочоқ ворид шуданд ошкор ва мусодира карда шуданд. роҳбарияти хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар якҷоягӣ бо зерсохторҳои худ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар самти пешгирӣ аз чунин қонунвайронкуниҳо ва саҳм гузоштан дар солимии аҳолӣ минбаъд низ чорабиниҳои заруриро дар амал татбиқ менамояд. Алдин Нурло, мақсади мақсад барои барномаи ахбор аз вилояти Суғд. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. дар ноҳияи Вахш зиёда аз 5000 гектар заминҳои корам тавассути 13 истгоҳи обрасонӣ обёрӣ карда мешавад. махсусан дар ҳудуди деҳоти Машъали ноҳия рушди соҳаи кишоварзӣ тавассути чунин истгоҳҳои обёрикунанда таъмин карда мешаванд. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар ноҳияи Вахш иншооти ирригатсиониро пурра таъмир карда ба мавсими навбатӣ омода кардаанд. гузориши хабарнигорони мо. бештари заминҳои кишавандаи ноҳияи Вахш тавассути истгоҳҳои обрасонӣ обёрӣ карда мешаванд. махсусан заминҳои корами ҳудуди деҳоти Машъал аз ҳамин ҳисоб мавриди истеҳсолот қарор мегирад. кормандони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Вахш дар деҳоти дурдасти Машъал пойгоҳҳои обрасониро пурра таъмиру тармим карда ба мавсими нави обёрӣ омода намуданд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш ҳарду муҳаррики истгоҳҳои обрасонӣ иваз карда шуда иншоот ирригатсионӣ дар ҳолати муътадили корӣ қарор дода шуд. дар ноҳия зиёда аз 5000 гектар замин ба воситаи истгоҳи обкаш обёрӣ карда мешавад ки ин дар ҷамъияти деҳоти Машъал 1435 гектар замин ба воситаи истгоҳи обкаш обёрӣ карда мешавад ки ба мавсими обёрӣ тайёр мебошад. дар ҷамъияти деҳоти Машъал зиёда аз 8 истгоҳи обкаш мавҷуд аст ки ҳамаи онҳоро мо ба мавсими обёрӣ тайёр кардагим. якчанд сол пеш кишоварзони деҳоти Машъали ноҳияи Вахш аз сабаби рух додани садамаҳо дар истгоҳҳои обрасонӣ мавсими нашъунамо ва ҳосилбандии ниҳол беоб мемонданд ки ин ба кам шудани ҳосилнокӣ таъсир мекарданд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш ин мавсим таваҷҷӯҳро ба ҳамин самт равона карда ният доранд ки рушди кишоварзиро дар ин мавзеъ пурра таъмин намоянд. деҳоти Машъали ноҳияи Вахш яке аз калонтарин ҷамоатҳо маҳсуб ёфта майдони заминҳои кишаванда зиёда аз 5500 гектар ро ташкил медиҳад. дар ҳудуди деҳот рафти шудгор ва заминагузорӣ ба ҳосили навбатиро мушоҳида кардем. хоҷагиҳои деҳқонӣ мустақилона ба кори саҳро машғул буда зироати гуногунро мавриди парвариш қарор медиҳанд. дар бештар аз 1000 гектар ғалла ва тибқи дурнамо картошкаву пиёз ва дигар нави сабзавот кишт мекунанд.
با استقبال بهار و نوروز در حدود دهات مشعل ناحیه وحش حشرهای آبادانی و سبز و خرمگردانی تشکیل کرده شده در شاهراه‌ها و مرکز دهات نهال‌های آرایشی و سایه‌افکن می‌شینانند. سال گذشته در استحصال پخته و دیگر بخش‌های کشاورزی نشانداد خوب به دست آمده بود. امسال هم نیت‌های کشاورزان دهات در بلند برداشتن اقتدار استحصالی امیدبخش به نظر می‌رسد. тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.